ҳар лаҳзаи кӯчактарини ҳаётатонро қадр кардан омӯзед. ҳар як дарсҳои душвортарини ҳаётатонро қадр кардан омӯзед. ҳар як хушнудиву хушбахтиву ғаму ғуссае ки дар ҳаёти шумо меояд қадр кардан омӯзед. аз ҳар як шикастхӯриҳову азобу машаққате ки дар ҳаёти шумо аст қадр кардан омӯзед. чунки зиндагӣ худ ҳамин аст. бе ин намешавад, бе ин намегузарад. чӣ гунае ки зиндагии мову шумо ҳаст, ана ҳамон хел онро қабул кардан, қадр кардан ва дӯст доштанро бояд ки мову шумо омӯзем. азизони дил, агар ки фикру хаёли шумо доим дар дигарон бошад, доим дар зиндагии дигарон бошад ва доим дар он бошад ки дигарон дар бораи шумо чӣ фикр мекунанд, ҳеҷ гоҳ шумо дар зиндагӣ хушбахт будан наметавонед. барои ҳамин коре кунед, зиндагие кунед ки аз он зиндагӣ ҳангоме ки охирин нафас дар буғзатон аст, розӣ буданро ҳис кунед ва ба худ бигӯед ки ман зиндагие кардам ки аз он 100% розӣ ҳастам. ба тамоми шахсиятҳое ки ба шумо зулм карданд, азият бахшиданд ва ҷабру ҷафо карданд, ба ҳамаи онҳо хайру хуш карда онҳоро бубахшед. танҳо ва танҳо дар зиндагиятон ишқ, муҳаббат ва самимиятро ҷойгир кунед. кӯшиш намоед ки тамоми фикр, рафтор ва амалҳои негативиро аз зиндагиятон дур кунед ва доим дар ҳама ҳолат новобаста ки чӣ гуна аст, табассум кардан, иродаи қавиро гирифтан ва бовари қавӣ дар худ карданро фаромӯш накунед. ин ягона қувваи бузурге аст ки ба шумо дар ҳама ҳолат дар зиндагӣ кӯмак мекунад. зиндагӣ имрӯз аст. имрӯз зиндагӣ аст. пас худи шумо интихоб мекунед ки чӣ гуна онро сипарӣ намоед. худо нигаҳбонатон.